ассалому алайкум дӯстон азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Видеои имрӯзаи мо аз дигар видеоҳои абзорӣ ба куллӣ фарқ мекунад. Барои он ки бисёр бачаҳо хоҳиш карданд ки мо ҳамин телефонҳоро кушода якчанд расмҳо гирем дар дохили бино, дар кӯча, яъне живой видео гирем дар кӯчаҳо буромада ба бачаҳо нишон деҳем. Инчунин бозиҳоро скачат карда нишон деҳем ки кадом бозиҳоро мебардорад, кадом бозиҳоро не. Хулоса абзори беҳтарин мешавад. имрӯз дар назди мо телефони Redmi Note 9 Pro, Redmi 9 ва Redmi Note 9. дар бораи Redmi Note 9 сухан намекунем дар ин видео, чунки аллакай абзор кардага ҳастам. силки видеошро дар описанӣ ва дар комментарӣ мегузорам. ҳатман дар онда тамошо кунед дар бораи Redmi Note 9 ва Note 9s. дар имрӯза видео бошад танҳо дар бораи Redmi Note 9 Pro ва Redmi 9 гуфта мегузарем. дӯстон, ин телефонҳо ҳамашон телефонҳои наванд. 2020 якчанд ҳафта пеш баромаданд. телефонҳои боқувват, ҳамашон бо нархи арзон. сабабашро намедонам, шояд компания Redmi шедри шуда бошад. ман ҳам хурсанд ки телефонҳои бақувват дастоини бо нархҳои арзон. агар нархҳои телефонро фаҳмиданӣ бошед, ба сайти alabum.com дар онда метавонед бинед. маълумотҳои пурра дар он ҷо ҳаст. силкаи сайтро дар описанӣ ва дар комментарӣ мегузорам. хуб дӯстон азиз, биёед акнун аз Redmi Note 9 Pro сар мекунем. хуб дӯстони азиз, телефонро мекушоем ва сараввал мебинем ки чи аст. мисли ҳамаи пештара телефонҳо компанияи Xiaomi Redmi ба мо як чехол тӯҳфа медиҳанд. ин аллакай ба мо маълум аст ва ҳамчунин якта инахари симча барои кушодани симкартаҳо бегирем монем дар кор мешавад. мебинем камераш бошад 64 мегапиксел аст ва пешаш 16 мешавад. батареяш 5020 мАч, процессори Qualcomm Snapdragon 720G ва диагонали экран шашрӯ аз 10 аз 167. хуб дӯстони азиз, чиро дигар мегуфтам, отпечатки палец аз бар аст. хело ин як дизайни нав аст, беҳтарин аст. чӣ хеле ки мебинед, дигар телефонҳо аз рӯи экран буд, баъзеаш аз пушташ буд дидем ва ман акнун аз кнопкае ки мекушӣ ва гирон мекунӣ ва ҳамчунин оҳистак даст монда отпечатки палец аллакай кор мекунад. хуб, функсияи NFC дорад. NFC яъне ки дистансиони оплата кардан дар ягон банкоматҳо ва ягон ҷойҳо. ва дигар ба шумо чӣ нишон диҳам? биёед хубтараш ман телефонро мекушоям ва гирён мекунам. аз берун аз кӯча рафта якчанд расм мегирем, навор мекунем ва ҳамчунин якчанд расм аз дохили бино мегирем ва ба шумо нишон медиҳем ки дар дохил чӣ хел расм мегирад, дар кӯча чӣ хел расм мегирад. бисёртар таъриф мекунанд вибратсияашро, ки вибратсияаш яъне ки дар асаб бозӣ намекунад. хуб дӯстони азиз, памяти ин телефонҳо мешавад ҳам 664 ва ҳам 6128. чӣ хеле ки ваъда кардам кушода ба шумо нишон медиҳам. лаптопки барои симкартамониашро кани бубинем чӣ гуна аст. мисли ҳамаи дигар телефонҳо оддӣ аст. дуто симкартаи нано симкарта мебарад ва ҳамчунин флешкарта. мана ин расмҳое ки шумо мебинед дӯстони азиз, ба тариқи мана ҳамин худи телефони Redmi Note 9 Pro гирифтем ки бубинед Муборизҷон чӣ хел дар ин ҷо дар расм тозаи хушрӯ омадагӣ аст рӯяшон. ва ҳоло ба шумо якта видеошо ҳам пешниҳод мекунем. мана ин камераи фронталӣ, мана боз ҳамин здания назди офиси мо, назди метро Дмитровская. фронтальный камераш инам хеле съёмка мекунад. хуб дӯстони азиз, мана барои шумо бозии PUBG скачат кардем. ҳозир хай мебинем кани чӣ хелаи бозӣ. дӯстони азиз, ман хеле шид бозӣ накардам. як давраҳои сахт бозӣ мекардем. чӣ хеле ки мебинем картинкаҳо ягон ҷошбае нест. дуфикапо тармазид намекунад, нормально бозӣ кардем. чӣ гап шуд инҷода? хуб давом шуд. чӣ кор кунем бачаҳо? чизе гуфт.
Kadın yalnız diyecek bu. Kolye çıkıyor girme bu ya. Davşa. İyi bozunca zöbe skоворodka. Нагрез. Хулоса гап дӯсто, мақсад бибинед ки чӣ хел качествои телефон, яъне оперативка қувват мекунад. Протсессор 720 Snapdragon 720G ва оперативкаи 464. Зуруш нормально расидааст. Ҳакмаи профессионални бузингар нестам, ба фикри ман файлни нормально. Ина чизе гуфтаистам, ман намедонам. Озоша менам қа. ро як тараф мегирем Redmi 9 телефони арзони бо қувват. Redmi 9 плюси асосияш дар он ки бо вуҷуди нархаш арзон будан 4 камера дорад. хуб аввал комплектасияшро мебинем. мисли дигар телефонҳо чихол доштааст. дар комплектасияш ранги телефон чӣ хеле ки мебинед ранги кабуд аст. андроидаш 10, камераш 13 мегапиксел аст. камера асосӣ дар қафояш 4 камера дорад. дар ин ҷо бошад виспишка отпечатки палецашам дар қафо аст. батареяш 5020 мАч. инчунин дар экранаш ламинат дорад ки ин як плюси калон аст. ин телефонҳо якчанд намо доранд. баъзеашон бо NFC ва баъзеашон бе NFC. масалан нархҳои NFC дораш камтарак фарқ мекунад, инқадар зиёд ҳам не. то 500 рубл шояд аз бе NFC-ш фарқ кунад. ин бо фронтални камераи Redmi 9. инам хеле качество дорад фронтални камераш. ин видео бошад бо камераи асосии Redmi 9. ина качествоаш чӣ хеле ки мебинед, инам хеле качество дорад. ина роҳ мегардем. дар роҳгардиам хуб аст. наздик карда мебинем. хуб дӯстони азиз, ин буд якчанд маълумоте ки оиди телефонҳо пешниҳоди шумо сохтем. як чизро нагуфта намонад ки дар ширкати роҳномо аксия рафта истодааст. як видеои кӯтоҳ мемонам, тамошо кунед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр. дӯстон, мо як аксияи калон эълон кардем. аз ҳаминро сар карда то 20 июл касоне ки ин ҳамин телефонҳоро тариқи сайти мо alabum.com заказ мекунанд, ба онҳо як тӯҳфа равон мекунем. як браслет ё ин ки як повербанк. шумо танҳо ба сайти мо даромада анкетаро пур мекунед, заявкаро мекунед. дар он ҷо пул намесупоред. оператори мо Умедҷон ба шумо занг мезанад, танҳо шумо интихоби худро мегӯед. агар наушник дар кор бошад, наушники проводной ҳам ба ҷои инҳо равон карда метавонем. агар доставка тариқи курьер бошад, шумо аввал телефонро мегиред, баъдан пулро месупоред. агар тариқи почта бошад, пулро дар картаи мо мегузаронед, баъдан равон мекунем. мо ҳамин тариқ 2 сол аст ки бо муҳоҷирон кор мекунем. қариб ки ними муҳоҷирони тоҷик ҳамин тавр телефон аз мо харидаанд ва ягон мушкиле ҳам то ҳол нашудааст. пас омонат даред, ин телефонҳоро тамошо кунед, дар борааш маълумот гиред ва метавонед анкетаи худро пур карда равон кунед. аксияи мо то 20 июл давом мекунад. кӯшиш кунед ки то дер накунед. ин падаркаҳо шуморо интизор аст.